موچا مرا نبردید امروی خود بره من به شما چی کار میکنم؟ меҳрубон қаҳрамони филми дар орзуи падарро 15 сол зиндонӣ карданд. салом дӯстон, ин аст мавзӯи имрӯзаи барнома. наворо то охир тамошо кунед ва фикру ақидаи худро дар шарҳ яъне комментария нависед. додгоҳи ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ҳунарманди 25-солаи тоҷик беҳрӯзи саидро ки бо иҷрои нақши меҳрубон дар филми дар орзуи падар машҳур шуд 15 сол аз озодӣ маҳрум кард, вале бар асоси қонуни авф 3 соли онро кам намуд. меҳрубонҷон, ту боз дар хонаҳои одамони бегона ҷанҷол набардорӣ? очатазиқ накун, ба маънӣ, ба одоб шавхӯ. пайвандони беҳрӯзи саид рӯзи 10 июн ба зангҳои телефонӣ посух надоданд, аммо як манбаъ дар додгоҳ гуфт ҳукми ҳунарманди ҷавон 8 июн содир шуд. ба қавли манбаъ ӯро ба тамаҷҷӯӣ бо мақсади ба даст овардани миқдори махсусан калони молу мулк қисми 4 моддаи 250 кодекси ҷиноӣ гунаҳгор донистаанд. ба гуфтаи ҳамсуҳбати мо 3 сол аз ҳукми зиндони ӯ бар асоси қонун дар бораи авф кам шуд. ҳамсуҳбати дигар дар оҷонсии мубориза бо фасоди молӣ гуфт беҳрӯзро 3 моҳ пеш дастгир карданд. ба нақли ӯ ҳунарманди ҷавон худро ёвари рустами эмомалӣ шаҳрдори душанбе ва писари раиси ҷумҳурии тоҷикистон муаррифӣ карда аз ду соҳибкоре ки аз дӯсти ӯ қарздор буданд талаби фавран бозпас додани беш аз $100,000 кардааст. беҳрӯзи саид замоне ки 7 сол дошт дар силсила филми дар орзуи падар нақш бозид. ин филмро аз рӯи асари нависандаи тоҷик Кароматулло Мирзоев сохтанд ва он дар оғози солҳои 2000 аз филмҳои пуртамошобин дар Тоҷикистон буд. гузоштани лайк ва комментариеро фаромӯш накунед.